Салом, збадлош маин? Бале ака маин. Маин ай поискаи шумо рӯзи якум дар военкомат ҳозир шед. Гап нест ака, биё бидурем бишинен. Раҳмат. Канали мо дар сомонаи YouTube Xavir TG. Салом азиза, чё кади сози хубӣ? Мешава шуда. Дар куҷои бояд мо во бихӯрем? Чӣ боятем ҷой? Бояд мо во бихӯрем, азиза. Ман наметавонам омада. Чӣ ба? Сабаб чия? Хонагиҳо намемонанд, карантина. Азиза, илтимос, охирон бор бояд во бихӯрем. Гапи муҳим дорам. Агар ҳамо хабарш мебоша, майли меям. Майли, гап нест, матра ждат мекунем дар таи домтон. Gigabits Production. ма бояд хизмат равам, хизмати модар ватан. мара мекунӣ ждатам то ай хизмат омадан. ма давада бетеҷонам, беташвиши даравам 2 сол. мара ждат ки миём туй мекунем ҳамсарам. мешай фақат тоқат ки на ки ма дар хиёнат эҳтиёт ки насӯзонем. ҷавоб мекӣ дар қиёмат, ма ина боварат мекунам. майли гуфтӣ хай ма мерам, тонистам занг мезанам. кае шава бодерам ина аки ма рафтам военкомат. азоб сар шид якум рӯзи хизмати ма шабам ба я азоб ушидис кардам. бӯи дурита тай ма дур шидай. шата хурдам ма як дембал гӯё ҳичим нашидай. оста оста одат кардам шатау мышти лагат. дар 6 моҳи хизматам гузашт дембал шидам батмада. кади да ҳаққам хиёнат рӯзе омад хабарат. мада гуфтам хабар ёфтам дига касай да барат. чӣ хедилу чӣ так бигӯ ҳайф як сол гап занимон оту вада доди ку. чӣ орзуҳо ба дабаймон гуфтӣ бирам аждатат мекунам накади касофат. ҳоли 2 сол нашида 6 мода омад фалокат. майли пӯшидам чашма гузаштаг 1,5 сол буд кардам ма хизмата. омадам аки имсол омадам дидам қатиши бо қатиш даст ба дасти дил я намуд гиря кард. ма айки гирам қасди иқа сӯхтан ма қасди шата хӯрдан ма айки гирам ма да бугу қасди як сол гап задан ма. намешава гуфтам ихе занг задам пирсидам хича гуфтам мара фан мекадай типа дӯст намедоштам ша. дугонаҳо ма да гуфтан гуноҳ азад дугонаш да майли гуфтам ихе бошад давай мурдаш да марам киштам ба тела гуфтам аки сад нобуташ тақдирам ҳамӣ бидай ишқакиш ба дасти худаш. баъд ма ғарибӣ омадам гуфтам дур мекунам хидма. иҷа омам як сол гузашт камтар гирифтам хидма. нав соҳиби пулмол шидам яке омад вирус пайдо шидаг айки ҷоя айкор бекор шидам. ирӯз квартира даён бошам яке зади да ёдам дромам ютуб я репа гӯш кардам яке заёбам гирифт занг задам ҷошда ма ҳами репериста гуфтам ака қисса мекунам тамоми саргузашт ма бигӣ ака бихонаш бифаҳма ҳама дард ма азиза ҳис кина коша саргузашти рӯзо сард ма пишаймон шава усуза донистам мара сӯзон гу гап нестай мехонамаш и қисса дилат даром пишаймон мешай ту рӯзе азиза ира бидон чени ма касе назидидагӣ нестай та ҳаром зилия ма назидидам зилия ашрихтам барот худозада азиза миртивори ҳашарот. хизмати ҳарбӣ мора ҷидо кард. история зубайдулло ва азиза шоҳ МС. Xavir TG. Портали репои шиқӣ ва ғарибӣ.